чарм зебо аст, аммо дар занҳо зеботар аст. ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. бо як падаре вохӯрдам, дарун месӯхт, гирья мекард. мегуфтам ки чӣ шуд падар? намегуфт. мегуфт зиндагиамро ба монанди шиша карда будам. ин қадар пок буд. ягон коре намекардам, покиза зиндагӣ мекардам, ба касе зарар намерасондам. аммо як амал, як кори фарзанд ҳаминро шикаст, ки пора пора шуд, дигар сар боло карда наметавонам. гуфтанаш дигар аст, аммо вақте ки мебини падар дарун месӯзаду гирья мекунад, ин дигар аст. машо ғамгин агар духтар безодӣ, бас аз духтар бувад пайваст шодӣ. басо духтар соҳиб тоҷ гардад, ба наздаш сад писар муҳтоҷ гардад. духтарам ҷон, духтарам ҷони падар, духтарам нури чашмони падар, нуру дармон. духтарам, духтарам ҷон, духтарам ҷони падар, духтарам нури чашмони падар, нуру дармон. духтарам. падар, ростӣ он қадар таҷрибаи зиндагӣ надорам ва на уламо ҳастам, на мутахассис ҳастам, на чизе. ва бигӯед шояд ягон ҳарф, ягон сухани мо шуморо таскин кунад, то дубора. гуфт духтарамро дидам бо марди бегона. яъне падар, шумо тасаввур кунед ки падар вақте духтарашро мебинад бо марди бегона, дигар дар он синни сол ҳаст ки ҳозира инқадар духтарҳо вай шуданд ки барои як зарра чиз худама мекушам ё чӣ корҳо мекунам, чӣ кор намекунам. бисёр гап зад, ман намехоҳам гӯям, аммо падар бисёр чиҳо мехост. инҷо интихоб хело зиёд аст. шояд шумо ҳам гӯед ки ох кардан дар кор, ин хай фаҳмидед ҳама тарафа. аммо падар аст. духтарҳо тамоми ҳастиву ҳаёту ман намедонам боз чиҳоро илова кунам. ин ҳамин номуси шумо ҳаст. вақте ки барои як зарра кайфият, барои як майда кайфияте ки ҳаст бо бачаҳо дасти ба даст мешавед ё чӣ корҳо намекунед, оё дар ин ҳолат, дар ин сурат падари шумо бубинад, бохабар шавад, шумо медонед чӣ ҳолат ҳаст. ва дар бештар ҷоҳо ҳастанд ки духтарон бероҳгард ҳастанд, падару модар, акаву дигарҳо намедонанд, сарболо карда мегарданд. аммо дигар ҳамсояҳо гап мезанӣ, набин мегӯянд духтараш ба чӣ кор машғул асту, ин бошад сарболо. ё дар баъзан ҷоам таъна мекунанд, мега аввал духтаратро ҷамъ дор ё аввал духтаратро эътибор кун. барои ҳамон духтарҳо зиндагии шумо ба монанди як, мумкин ки гӯям як пепсикола аст. ҳамин кушоде тамом, дигар газаш мебуроду, дигар пас аз чанд муддат вайрон мешаваду. боз бисёр чиҳоро мисол оварда мешавад. барои ҳамон, барои як майда кайфият сари падару сари модару сари бародара хам накунед. ман хайм ин қадар кайф мехоҳед,
доимо мегуфтем нафс бисёр нозук аст, нафс бисёр нозук аст ки инсонро ба тамоми пастиҳову дигар мебарояд. ҳамин ақл асту ва дигар нафс аст. доимо кӯшиш кунед ки ба самти ақл бошед. ҳар рӯз инҳо барои дил меҷанганд. инҳо доим гуфтем лашкар доранд. як зарра ваи ҳаст ки хай монед хозгорӣ кунанд, гирандтон, баъд гардед ҳам мешавад. аммо ҳолати падарро гуфтанам бисёр душвор буд. хай баъзан духтара, баъзан модарҳо ҳастанд ба тараф мегиранд. хай мегӯянд ҳеҷ гап нашудааст, бачагӣ кардааст, муст рӯи пӯст. мегӯям ҳаст. дидед дар ҳаёт, дар зиндагӣ вақте ки духтари шумо, мо ин гапҳоро такрор ба такрор чандин борҳо гуфтем, вақте ки бо ин мегардаду бо ин мегардад, аслан бачае ки гиранда ҳаст умуман аз духтар истифода намебарад. фаромӯш накунед, умуман шуморо намерасад. ва бидонед ки духтаре ки бачае ки шуморо расиду хосту дигару дигар, шумо дар зиндагӣ ба монанди як падарка, як коробкаи хурдакак, агар ки коғазпеч бошад, пинҳон бошад, яъне ки дастнорас бошад, барои ҳама аҷиб аст ки чӣ бошад дар дохилаш ё чиҳо. аммо кушода бошад, чӣ дар дохилаш ман навидам, ягон чайник аст, ягон чизи дигар аст. барои бештар вақте ки ҳама он корҳое ки мо медонем хай ҷавонон чӣ кор карда истодаанд. мо ҳам ҷавон будем, ҷавон ҳастем ва медонем дар дохил ҳастем ва намегӯем ки инҳоро ба ин суханҳо дошта мешавад ё чизи дигар. на, шояд баъдан падару модарҳо ҳастанд, каме ҳам бошад назора кунанд, дар зери назора бигиранд. муҳаббати ҳақиқӣ онест ки умуман ба касе нагаштасту чиз, вақте ки ба ҳар касе ки издивоҷ мекунад, баъд ана ҳамон ҷо муҳаббати ҳақиқӣ пайдо мешавад. аммо вақте ки бо ин гашт, баъд насиби кадом сарсахт аст, ӯ мегирад. баъд ҳар инсон нуқс дорад, доимо мегуфтем. баъд пас аз ӯ ҳам зан аст, орзу мекунад ки шавҳари ман бояд мускулош вай бошад, ба монанд ягон мускулист, як нафари дигарро мебинад ки хушрӯ сухан мегӯяд, мегӯяд шавҳари ман бояд ин гуна сухан гӯяд, ё ин чиз нозикиёш бениҳоят бисёр аст. чун гуфтем мо ягон мутахассиси чизе нестем, аммо дар зиндагӣ ҳар чиро ки мебинем ҳамонро мегӯем. медонем чандин духтарҳо тамошо мекунанд. борҳо мегӯем фаромӯш накунед. сари падар модара хам накунед. хоҳиш, сари падара модара хам накунед ки дигар розигии онҳоро бигиред. дигар ин кайфияти дунё, ин бачаҳо ҳамаш ёфт мешавад. ба номи нек ба сари баланд шавҳар кунед. на оне ки кадом бечорае бо сарсахт мегирад, ба дар кӯча мебинем ге арӯси ман буд. ҳаст дар зиндагӣ мебинем ге арӯси ман буд, ин гирифт ё чизи дигар. хай худро эҳтиёт кунед. худоҳофиз. давраҳои кӯдакӣ, آغوشی گرمی پدرم، دوره های بچگی، آغوشی گرمی پدرم، هرگاهی که یاد می آرم دلم گم می زند، با سری خم گشته بر سوی مزارش می روم، در دماغم بوی او آخر دلم گم می زند. پدرم در نوبهاری زندگی بر وقت رفت، ماند ما را بعد خود گویا برای درد و غم، زنده ها از غم نمی میرم، فهمیدم اکنون زندگانی
سخت شد به دست نرمی پدرم.